Ассалому алайкум, азизои дилу дида. Имрӯз сана 26 октябри соли 2025 аст. Мо қарор дорем дар деҳаи Косатароши ҷамоати деҳоти Косатарош. Аз ҷониби соҳибони асб бо номи Сабҳа ва Тайсон, акои Зафар ва Фирдавсҷон, имрӯз як бозии хуби бузкашӣ баргузор хоҳад гардид. Зиндаву саломат бошанд, ки махсус моро барои наворгирӣ ва хизмат дар ин бозии бузкашӣ таъин намуданд. Ва имрӯз дар экранҳои шумо паҳлавонон ва аспдорону мухлисоне, ки мебинеду мо онҳоро навор мегирему хурсандии худро ифшо мекунанд, нисбати мо дуоҳои нек мекунанд. Мо аз замин то ба осмон миннатдорашон ҳастем. Як ҷаҳон ташаккурҳои зиёд. Ба таваҷҷӯҳи тамоми шумо аспдорон, паҳлавонон, мухлисон, аспсаворон ва тамошобинони бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент мерасонам, ки метавонед ба телеграм-канали мо аъзо шавед, ки дар зери ҳамин комментария мо закрепить хоҳем кард. Ҳатман дароед, аъзо шавед, зеро ки вақто ки ҳар як бозии бузкашӣ мешавад, аввал ин ки мо дар ҳамон ҷо эълон медиҳем, дуюм ин ки марраҳои аспобу паҳлавонҳои шуморо аввал мо дар он ҷо хоҳем гузошт ва баъдан дар Ютуб шояд барояд, шояд не. Ба ҳамин хотир марҳамат намоед ба телеграм-канали мо ва телеграм группаи мо, ки мо тамоми паҳлавононро низ ба он ҷо даъват менамоем ва кафолат медиҳем, ки он ҷо дар як фазои хотирҷамъӣ шумо метавонед, ки навори бозии бузкаширо тамошо карда бошед. Дар он ҷо баҳсу мунозираҳои нолозима манъ аст, яъне мумкин нест. Бемалол марҳамат кунед, ворид шавед, тамошо кунед, роҳат кунед. Зиндаву саломат бошед. Паҳлавонои муҳтарам, ман инҷа сухан ба муовини раиси шаҳри Панҷакент Шукрзода Муроҷон дода мешавад. Марҳамат, раис. Ассалому алайкум, ҳозирини арҷманд, меҳмонони гиромӣ. Сараввал ҳамаи шуморо ба муносибати фаро расидани иди аҷдодиамон, иди Меҳргон, ки иди ҳосилот, мунучини маҳсулоти баранҷ бо меҳнат ба даст омадаи марди деҳқон мебошад, самимона табрику муборакбод мегӯям ва боиси хурсандӣ аст, ки имрӯз дар рӯзи баргузор гардидани иди қадимаи миллати тоҷик Меҳргон мусобиқаи бузкашӣ баргузор мегардад ва ман умеди калон дорам, ки ҳамаи мо шумо имрӯз ин ҷашни фархундаи миллатро бо гузарондани ин мусобиқаи хеле сатҳи баланд самимона ҷашн мегирем. Ҳозирини муҳтарам, пеш аз оғози мусобиқаи бузкашӣ ман мехоҳам бо як фармоиш шуморо шинос кунам. Ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи пойга ва бузкашии Ҷумҳурии Тоҷикистон фармоиш аз 22 сентябри соли 2025 таҳти рақами 76, шаҳри Душанбе. Мутобиқи банди 6.4 оинномаи ташкилоти ҷамъиятии Федератсия оид ба пойга ва бузкашии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 26 Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон фармоиш медиҳам: Каримов Раҳмонқул Расулович ба вазифаи раиси Федератсияи пойга ва бузкашӣ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд таъин карда шавад. Раиси федератсия Рамазонзода. Ба ҳар кадоми шумо муборакатон бошад ва ман боварӣ дорам, ки имрӯз як мусобиқаи хеле сатҳи баланд баргузор мегардад ва ин оғози мусобиқаҳои бузкашӣ дар мавсими нав, махсусан ба муносибати оғоз гардидани иди Меҳргон, иди деҳқононе, ки дастархони мо шуморо пурнеъмат мегардонанд. Ҳоҷибобо, муборакатон бошад, саломата, сарбаланд бошед ва инак мусобиқаро оғоз мекунем. Ман навбатро ба садри ин чорабинӣ идора медиҳам. Марҳамат. Марҳамат, раҳмат, муҳтарам раис. Ҳоло инҷа сухан ба раиси Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов дода мешавад. Ин гардишу корҳои вая бинед, ҳаёта фармони аз кор рафтани Ҳоҷи Раҳмонам ин майдон ба эълон шуд, бо фармони ба кор қабул шуданашон. Ин майдон майдони бузург аст, ин майдон майдон бисёр беваид накунед, бародаро. Ин кору тақдира бинед, дар мобайни 4 моҳ аз вазифа аз ҳамин майдон рафтан, боз аз вазифа ба таъин шудан ҳамин майдон ба. Ин майдон ба ягон тел ноҳурматӣ намекунед, ноҳурматӣ мекунӣ, красия ман метиҳам шумо ба. Фаҳмиди ҳаме? Ҳоло сухан ба Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси нави Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент. Марҳамат, ҳоҷи бобо. Салому алейкум, тамошобинони муҳтарам, дӯстони азиз. Пеш аз ҳама ба раиси бузкашӣ ва пойгаи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои боваришон ташаккури зиёд. Ман боварӣ дорам, ки бо ҳамроҳии шумо, мухлисони азиз, бозор дар сатҳи баланд мегузарад ва миннатдории худамро дар давоми чанд моҳ бозӣ буду набуд бисёр мухлисон ба тамоми паёмакҳо дар вохӯриҳо бисёр қадрдонӣ кардедон, ман миннатдор. Хоб, дӯстони азиз, мо бо якҷоягии шумо, рости гап мегӯяд, ҳеҷ шодие нест андар ин ҷаҳон бадтар аз дидори рӯи дӯстон. Ин бузкашӣ ҳамаш фақат тинҷӣ бошад, оромӣ бошад, сиҳат саломат боштум, он вақт дигар бузкашӣ хушрӯ шуд, тунди ором шуд. Ва ман инҷо меҳмонҳо ҳастанд, ҳама дид, тамоми президентҳои дунё омадан, ҷаноби чӣ гусл карданд. Меҳмонҳо эҳтиром кунедтон, ҳурмат кунедтон. Ман ҳамрӯз Мерале махсус мондам, ки қоидаҳо бозӣ хеле нав шуд. Ҳозир худи Мерале мехонад ҳамаша якта якта, ман хизмат мегирам, барое ки имрӯз салака дер кардем, роҳа маҳкам кардем. Барои ҳамин ба ҳаматон одамҳое ки дар ин 5 моҳ 6 моҳ манам вай ба хоҳиши худам рафтагӣ будам. Ферозҷонам нағз кор кард, ягон ҷои чиаш набуд. Ҳайку мешавад. Акун майдона раис таъин мекунад, полвон неку. Раиса раиси федератсия таъин мекунад, полвон таъин намекунад. Барои ин чиза фарод намедонам. Ҳамаш ҷош ҷои худ ёфта рафтан мегирад. Хоб барои дарёя ҳеҷ кас ҷӯйчӣ гуфта наметавонад. Барои сиҳат саломат бошад, ҳамаш дигар шуда мегирад. Ман барои хурсандӣ шуда шумо шуда як эълона мегӯям, гӯш кунед, баъд дигар мелоди гап мезанам ҳамашам. Рӯзи якум дар деҳаи Чорбоғ бо сардори Азамат, рӯзи ҳаштум дар деҳаи Зебон Шамси Чӯпон, рӯзи 15-ум дар деҳаи Чинор бузкашии ман ташкил кардагӣ, рӯзи 22-юм Оли Миллион деҳаи Чинор, рӯзи 29-ум деҳаи Ёрӣ мана бо сардори муҳтарам раис, раиси ҳам таъин мекунам, ҳам озод мекунам. Ани ҳоҷи маҳкамбой мана исмат дар. Хоб хоб гире ки дуюм якум местад вай фиш накард. Рӯзи 6 декабр деҳаи Чинор ани ҳоҷи Облоқул, 14 декабр Навобо чи вай Ҳумоқ Ҷаъфаршоҳ яъне Бинёмин ини зани дуюмаш. Хоб 1 январ Охунбой мана мисол аст Навобод хошхонаш хати, 3 январ деҳаи Сор бо сардори Мералӣ ини Ҷаҳон, 10 январ Суҷина ини Шоҳҷаҳон. Байна бо бузчиҳо ҳаст. Орзуи ман як чиз, ҳаматон вақт сиҳат саломат боштон, ки ҷавон боштон, ҳама полвоно барои кор. Ман дилам ба ягон ғараз надорам. Ман одими дилам сафед рост мегам. Ҳамин боз кашӣ кунед, кайф кунед, тамошо рафтан гиред. Барои ҳамин гузиша ман ташкил кардам ба хотири мухлисо. Ҳамин 4-5 моҳ бовар кунед, ҳамин телефонкунию эҳтиромкунӣ дигар дигар ман ин кор дигар дар корам набуд. Мо ҳамроҳ шумо кор мекунем. Сиҳат саломат, тинҷи ором, Худованд карим ба тамом мурод мақсудон расид. Аллоҳу акбар. Ҳол мерад дигар чизошо ман мегӯям, шароита ҳамаш худ мерад мефаҳмонад. Якум соли ман худам эълон мекунам. Мерали марҳамат. Меҳмонро аз Республики бародари Ӯзбекистон омадем. Бародари азиз, инҷа мана агенти номери 1 созем инҷо. Ҳама ҷо паҳн мешавад. Ягон хел чилбур пурбур намекунем. Чилбур сразу красный 5 наметавад. 5 ман не, қарори федератсия. Ҳама фаҳмид ни? Ягон кас ягон кас хафа нашавад, ягон кас ягон кас муттаҳам нест, ягон полвон давоми ягон кас нашавад. Ҳамин хел аст? Полвон полвониша кунад. Берали марҳамат. Берали. Бародарон, ман инҷа санаи 21 октябр дар Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дигаргуниҳо шуд. Қоидаи қонунҳои нав бо диққат гӯш кунедон. Эълонҳои бузкашӣ: якум, қоши зин печондан манъ аст. Дуюм, гапе ки ман 5 сол 6 сол пеш мегуфтам, лаҷом нагир, мо асп якта биёд, якта биёд, намон шавад, соҳиби асп номаш бурод, асп пеши асп шавад. Гуфтам ман 5 сол пеш мегуфтам, ман гапи ман шумо бо бад буд. Ман пеши раиси Федератсияи бузкашии Ҷумҳурии Тоҷикистон нарафтагам. Гапи ҳақ, роҳи рост, дили соф ҳама вақт ба пеш. Ман ҳамон гапҳо баромад. Касе ки инҷо ҳола айлантураш ҳам ҳаст, айлантур мекунӣ тӯда ба гирдгардон. Агар ҳамон касе ки лаҷома 1 метр аз тӯда берун мебурод, палвонам ба красный, красный инҷа мана ҳоҷи бобо ки манам чӣ хел медиҳад, красный ман ҳамин хел ки аз бозӣ берунро пеш мекунам. Ана ҳамин. Ҳам паҳлавона ҳам вай. Майлаш топте, паҳлавон агирад, лаҷома сарте вай куҷо равад. Асп аз зӯр бошад, худаш маърифат мебиёд. Ин ман. Ва дар ҳамин ҷамоатҳои бузкашӣ ҷанҷол, якдигар гапи пасту боло. Ин ман дилтон чанд бор мегуфтам, моддаи 237 авбошӣ гуфтагӣ чиз аст, ҷои ҷамъиятӣ ба. Инҷа баъзе паҳлавонҳо ин чиз ба кор афтода шудам, мефаҳмам худшон. Накунедон. Аз ҳама боло қадру қимати инсон, ҳуқуқи инсон меистад, бародаро. Накунедон. Дашном, гапи пасту боло, ин хел нагӯедон. Болои якдигар асп ҳай кардан манъ аст. Болои якдигар. Зӯр боши аспата ҳай кун, такрӣ гир биё. Вай марде ки асп ҳай карда дар миёнаш аз тӯда буроварда, ин хел чизо манъ. Инҷа мана дрон ҳаст, дрон кор мекунад, мана телевизор мо мебинем, унҷа одамо ҳастанд. Нагӯ ман. Эълон накунам. Мана бо диққат кунед, мана ҳаммотон дар ин навор ҳаститон. Накунедон. Баъд як баъзе думгиракҳо ҳастанд думи асбоба. Паҳлавон солими пароф, ман эълон мекунам чек метиҳам, мегирад мебурад. 20 кас омода ина ина тед ина ина тед дай давро рафт. Ана ҳамин чизо вай. Мана инҷа паҳлавонҳо як хурсанд шаведон бо диққат. Ман медонам ки шумо 100% не 1000% хурсанд мешудон солими якумба. Ин асдоробу не паҳлавонҳо. Ман медонам ки бисёр хурсанд мешудон. 200%. Ман инҷа ҳоҷибобо эълон мекунам. Эълон мекунед ҳоҷибобо? Ҳамон худам эълон мекунам солими якума. Солими якум. Ё Ҷаъфар шоша. Солими якум инҷа аз номи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва ёру бародарои наздики ин кас мешавад 800 доллари амрикоӣ. Ва паҳлавонҳо аспои нағз сошед, аллакай пӯстинатон бо кай ғалтид. Аспи нағз сошад. Якум 100 доллар гӯш кунед, баъд тақдир мебарем чӣ мекунед. 100 доллар аз номи Юсуфҷон, соҳиби аспи Тоҷикистон, чиё буд ва 8 асп доранд афсаршо. Соҳиби ҳамон аспҳо Юсуфҷон 100 доллар, Ҳоҷи Маҳкамбой 100 доллар, Бобоев Охунҷон аз Навобод 100 доллар, Умедҷон Расулов писари Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов 100 доллар, Озод Зарипов 100 доллар, Ботур соҳиби аспи ситори Чорбоғ 100 доллар, Азамат Шамсиёв 100 доллар, Мард Али ин қисм аз деҳи Чорбоғ 100 доллар. Ҷамъ 800 доллар. Инҷа бо мебинем ҳозир илова мешавад. 800 доллари амрикоӣ. 800 доллар. Санъат кунед. Санъат ту тайёр. Инҷа таке ки мебардорад одил. Киё инҷа куни шогирдон. Таке бардор ҳайгитон. Э бобу. Бобо. Яҳё. Яҳё кани Яҳё. Яҳё дастошон аввал ҳамон даст я мебурд. Ҳамон даст таки мебурд дига. Дастҳои таки буд. 800 доллари амрикоӣ. Мана Раҳмонқул аз деҳаи Хурми ҷамоати деҳоти Мозон барои ҳамномашон 100 сомонӣ кӯш карданд. Мана инҷа бародари Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов Шоҳиҷаҳон писари раҳмати Ғулом Қасован аз деҳаи Соҷина кӯш карданд. 900 доллари амрикоӣ. 100 доллари дигар аз номи Восеъ Тағоев кӯш карда шуд. 1000 доллари амрикоӣ. 1000 доллари амрикоӣ соли мекун. Эй ҷӯра, ту та чӣ нигоҳ дорӣ ту? Ман ҳади ту. Э дастам меон. Як санг парта ту просто ҳамин. 1000 доллари амрикоӣ. 1000 доллари амрикоӣ. Болои ҳамин ба аз номи Сорбонхоҷа, ин додарзоди ҳоҷбобан, Сорбонхоҷа 300 сомонӣ кӯша кард. 1000 доллар, 400 сомонӣ, бо 200 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Раҳим аз деҳаи Дашти Малла. 1000 доллар, 600 сомонӣ. 1000 доллар, 600 сомонӣ. Солими дар майдон буда. Бародарон, овоз рафтин сод аз мухлисон. Аз номи Юсуфҷон соҳиби аспи Тоҷикистон 100 доллар, Ҳоҷи Маҳкамбой 100 доллар, Бобоев Охун 100 доллар, Афзалшоҳ Дӯстов 100 доллар, Умедҷон Расулов 100 доллар, Озод Зарипов 100 доллар, Азамат Шамсиёв 100 доллар, Ботур аз деҳаи Чорбоғ 100 доллар, Мардали аз деҳаи Чорбоғ 100 доллар, Восеъ Тағоев аз деҳаи Косарош 100 доллар. 1000 доллар, 600 сомонӣ. Ин ман маҷбур мекунам. Барои муборакбодӣ $100 аз номи худи ман, $1100, 600 сомонӣ, $1100. Кани мухлисои Ҳоҷи Раҳмонқул, шумо қиқу пиқ мекунедтон мана мана. Вай қиқу пиқи холӣ дар кор не, мана вай қисми шумо декун холӣ бисӣ. Вай қиқу пиқи шумо мекун. Мана боз акои Ҳайдар Алӣ аз деҳаи Сӯҷина $100 қоиша карданд, $1200, 600 сомонӣ. Мана бародари Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, Ҳоҷи Бегали $100 қоиша карданд, $1300, $1300, 600 сомонӣ. Мана инҷа Фирдавс миллионер соҳиби аспи Сабҳа 400 сомонӣ, $1400 амрикоӣ шуд, $1400. Аз номи акои Нуриддин аз деҳаи Чорбоғ 200 сомонӣ қоиша карда шуд болои Солими Ҳоҷи Боба, $1400 бериҷа. Болои ҳамин Солима ҷамъи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов Умарали Палвон $100 қоиша кард, $1500 амрикоӣ аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов ва бародаронашон, $1500. $1500 амрикоӣ. Кани китоб? Аз деҳаи Эро омаданаш баъзе биёд ба. Оҳо, мана акои алов оварда. Чанд ина шумо? Мана алов заправка аз деҳаи Ғӯсат, бародари Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Ман шумо дина. Мана инҷа Набиҷон банки аз деҳаи Пушти Қурғон омаданд. Набиҷон 500 сомонӣ қоиш карданд. Ин касам хешои Ҳоҷи Бобо аз деҳаи Моғиён, деҳаи Пушти Қурғон, ҷамоати деҳоти Моғиён. Набиҷон навис, Набиҷон банкир. Як бор мехонам ҳамиш битишигон. Набиҷон банкир 500 сомонӣ. 500 сом алов заправка қоиша карданд. 500 сом Набиҷон аз Моғиён. Умарали $100 қоиша кард. Акои Нуриддин аз Чорбоғ, Ҳоҷи Раҳим аз Дашти Малла 200 сомонӣ, Сорбон аз деҳаи Хурмӣ 300 сомонӣ, Ҳоҷи Маҳкамбой $100, Бобоев Охун $100, Юсуфҷон Дӯстов $100, Умедҷон Расулов $100, Озод Зарипов $100, Ботур $100, Азамат Шамсиев $100, Восеъ Тағоев $100, Мардали $100. Ҷамъ $1600. Ин ба фикрам $1700 шуд. 100,000 ӯзбекӣ аз номи Шоҳи Ҷаҳон аз деҳаи Киштода, набераи бои Шоҳи Мардон. Мана инҷа Умриҷон аз деҳаи Хӯсар, Бобои Ҳасан аз номи аспашон чемпион 500 сомонӣ кош карда шуд. Бобои Ҳасани Ёригӣ. Шоҳи Ҷаҳон акои Ҳайдаралӣ аз деҳаи Сӯҷина $100 кош карданд. Гуфтам 1700 доллари амрикоӣ. 1700 доллар. $1700 доллари амрикоӣ. 1700 доллари амрикоӣ. Ин хайру баракӣ бинед, хайру баракӣ ҳоҷи бобой бинед, ёр бародарашон кти. Бо тахаллуси Адиноки Вок номашон нагуфт. 2000 рубл. 200 сомонӣ дига то шуд аз номи мухлиси аспи ҳоҷи бобо Сипар. Ман аспашон ба мухлис мешим, худо хоҳад мошинашон мошин бошед. Ман мухлиси пратои ҳоҷи Раҳмонқул 200 доллар аз номи ман. 200 сомонӣ ва номаш чи? Адиношни чи? Бо тахаллуси Адиноки Вок ҷамоати деҳоти Бо тахаллуси Адиноки Вок аз деҳи Фонӣ. Ҷамоати Мовӣ худотон ина дузбак мешавад, аз братметон ва кист. 200 сомонӣ аз деҳи Фонӣ. Яку бародаро эълон кардам ба рости як вай даркор. Ҳаматон фаҳмидетон ки аз номи киҳо. 100 доллар аз номи ҳоҷи Маҳкамбой, бародари ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. 100 доллар аз номи Юсуфҷон, 100 доллар аз номи Умедҷон Расулов, 100 доллар аз номи худи ман, 100 доллар аз номи ҳоҷи Бегалӣ, 100 доллар аз номи Озод, 100 доллар аз номи Шоҳи Ҷаҳон Соҷина, 100 доллар аз номи Ҳайдар Соҷина, 100 доллар аз номи Ботур Чорбоғ, 100 доллар аз номи ки аз Аҳмад Шамсиёв аз деҳи Чорбоғ, 100 доллар аз номи Ботур аз деҳи ки Мардалӣ аз деҳи Чорбоғ. Ҷамъ 1700 доллари амрикоӣ. Худото қурби пула баъд чӣ кар мегардид онҷа. Мана инҷа барои ҳамин ёру бародаро ҳоҷи миннатдории худшонро баён карданд. Баъд инҷа пулои сомонӣ аз номи аз номи Алол заправка бародари ҳоҷи Раҳмонқул Каримов 400 сомонӣ, аз номи Набиҷон деҳи Моҳрон 500 сомонӣ, аз номи Умаралӣ 500 сомонӣ, аз номи Нуриддин ако аз деҳи Чорбоғ, аз номи ҳоҷи Раҳим 200 сомонӣ. Якта кара, якта кара, якта кара. Оста, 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 аспа ғалтонди, аспа нағалтон. Пеши аспа икелна ту, пеши аспа нагир. Ва киёд шашу? Шашу ва? Афти бошад мехезад ҷон. Мехезад, мехезад. Чӣ дод мегӯӣ? Ки рафта? Чӣ дод мегӯӣ? Ки? Ман хезам, ман мехезам, паҳлавони туро гуфт. Ҷаҳон як бор дигар, ҷаҳон. Нато, нато, нато Солимбеко, нато, нато, нато Солимбеко, тамом. Нато, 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 тамом. Бозибеко нато, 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 беко буз, буз беко, буз беко, нато, буз беко. Одил, тақдим ман мегирам ин? Яҳё. Ва пеши аспа дошта вай ғалтони ки буд? Чӣ буд? Ки чӣ буд? Ки? Инҷа гирифта. Ҳамон паҳлавон корти сурх, корти сурх аз даври буронда бомад. Ки вай? Бини вай ки ҳамон паҳлавон? Меҳмон да меҳмонхона шо дора. Охир шуд, охир. Ки ҳамон паҳлавон? Ҳамон паҳлавон кист? Биё худата шинос кун, чӣ вақта нагирад бача. Биё аз давру берун, ҳама паҳлавон барои чилдур кардигаш аз давру берун. Шумо разбор накунедон, шумо разбор накунед, бозия ҳаром накунедон. Бозия монитон рост равад. Ҳама медонад ки аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов зӯр, ҷаҳон зӯр. Мушхай кар чизе, бо чакун разбор накунедон шумо. Бес, ҳай гӯйтон, асари нам ҳама солим. Асари нам ҳама солим. Аз аспи Ҳоҷи Раҳмонқул ҷаҳон, эй ҷаҳон. Ҳама паҳлавоно биёед пеш ман, бозӣ бирава класси, паҳлавон. $1700 амрикоӣ. $1700 амрикоӣ. $1700 амрикоӣ. Пиёдаҳо, пиёдаҳо ин тараф, пиёдаҳо. Ақиб истетон. Акои Исмоил, акои Исмоил. Ҳама одамои берун кунед, Исмоил. Исмоил. Исмоили Фаробӣ. Исмоили Фаробӣ сиви берун кунед, мардума. Берун кунедон. Мардум берун кунедон. Э кампилар, шумо коргири милисами? Ҳа. Ҳа берун кунед бошад. Берун кунед. Аслан шуни иштирок этонед. Берун берун ҳаме. Ва оно бир амоша Афсарҷон, оно бозиашон ҳаром. Фаҳмиде? Оно бозиашон ҳаром. Бозӣ ин паҳлавонои панҷага нагу ман чӣ гап бозанам, ино ҳам вай мешавад. Ин паҳлавоно тамоман ягон гапу кор рост дигар. Дур будан ба қалай. Болои ҳамин солима аз номи акои ҷаҳон аз деҳаи Со 500 сомонӣ қоша карданд. Ин $1800 шуд. $1800 амрикоӣ. Болои ҳамин солима аз номи меҳмонон аз ноҳияи Ховалин соли таваллудашон 1982 ба хотири Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов 200 сомонӣ қоша карда шуд. $1800 амрикоӣ. Паҳлавоно камтар хуни мардиятон нишон дид, як киса намешиносон. Як байти устод Лоиқ ба хотирам расид. Барои паҳлавонҳои асдорои Панҷакент: ману ту ё туву ман хуб чӣ коре кардем, бо дили халқ чӣ сон гуфтугузоре кардем. Чӣ коре ба ин кӯҳнадиёре кардем, ҳеҷ гулзори ватанро чӣ мазоре кардем. Бас ки фарҳанг надорем амон аз ман ту, номусу нанг надорем амон аз ман ту. Ин барои ҳамин паҳлавоно. Нахоҳӣ якта паҳлавон ту гуфта натонӣ. Пиёдаҳои поён, пиёда, пиёда. Хе ҳаме, се нафари поён, хе. Тез. Тез, ягон гапи пасту боло нагуфта ҳаматон боло бубародаро. $1800. Павло, молодец. Афро. O'zbekiston. Якта кара ҷудо кара мепартои паҳлавон. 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 Кашидан иҷозат. Кашида даруни давра оварда партофтан иҷозат. Каш ҷудо кун, биё парто. $1800 амрикоӣ. Зафар куҷо буд? Зафар, Зафар, Зафар куҷо буд? Чаро инҷо шумо? Якта кара, якта кара. Баъд панҷ касу шаш шаш дои ҳисоб карда намешавад. Якта карда оварда парто паҳлавон. Якта карда оварда парто паҳлавон. Дрона, дрона бакунед, дрона, дрона саркунед. Тошизин бошад бекор, ҳоли омада расад дигар. Тошизин бошад бекор. Якта кара ҷудо кара оварда мепартои паҳлавон. Се кас, чор кас даст бардорад ҳисоб не паҳлавон. Умарали тоша кун. Як тарафа Умарали ба фикрам. Ҷудо кара вай ки набошад, ҷудо кара сари даст хушро оварда мепартоӣ. $1800 аз номи ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент, бародаронашон Юсуфҷон Дӯстов $100, Умедҷон Расулов писарашон $100, ҳоҷи Маҳкамбой $100, Озод Зарипов $100, аз номи худам $100, ҳоҷи Бегалӣ $100, Ботур $100, Азамат Шамсиёв $100, Мардалӣ $100, Восия Тағоев $100, ҳоҷи Раҳим Дашти маҳалла 200 сомонӣ, Набиҷон Банкир Моҳиён 500 сомонӣ, Олмас Паҳлавон 300 сомонӣ аз Мусобозор, Сорбон аз деҳаи Хурми Сорбон заправка 300, Акои Раҳмонқул аз Хурми ҷамоати Моҳиён 100 сомонӣ, Умарали Паҳлавон $100 аз деҳаи Костарош, Фирдавс соҳиби аспи сарбар 400 сомонӣ, Шоҳи Ҷаҳон $100, Бобои Ҳасани Ёригӣ соҳиби аспи Тайсон $100. Хулоса ки $1800 амрикоӣ. Якта кара ҷудо кара сари даст мепартоӣ, солиматон мегирӣ паҳлавон. Якта кара лаҷоми якдигара нагир, лаҷомгирӣ аз давра берун мешавӣ. Лаҷомгирӣ аз давра берун мешавӣ. 1800 доллари амрикоӣ. Якка карда, ҷудо карда, сари даст мепартоем. Паҳлавон якка карда мепартоӣ. Тӯда набиё, тӯда набиё, тӯда набиё паҳлавон, тӯда набиё паҳлавон. Якка карда оварда парто паҳлавон. Сари даст лаҷом нагирифта, пеши давраи нимча паҳлавон кушоду. Нимча паҳлавон пеши давраи кушо. Нимча паҳлавон пеши давраи кушо. 1800 доллари амрикоӣ. Фурқат, аку ҳами шумо кофта нагардед. Фурқати Ашурмурод назди пилла биё. Фурқати Ашурмурод назди пилла биё. Хурофи кофтисанда бола бошед мегӯям. Э пиёда, э буро беру чико мекунед дабиту? Буро месекса. Э ришно пагуста ман пек мегӯяд, пек як мезан инҷа. Нареро даруба. Зуд боша аспи хоша дорам. 1800 доллари амрикоӣ. 1800 доллари амрикоӣ. Паҳлавон якка кард ҷудо кард мепартоем. Тоҷикистон, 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 Тоҷикистон. Натоз аз нав берун карда шавад. Натоз, натоз бекор, натоз бекор, натоз бекор буд, буз бекор. Боз ҷаҳон аспи Юсуфҷон Тоҷикистон куҷо овард. Ин Ҳоҷи Раҳмонқулов Афзалшоҳ Дастпои зоди соли насиб. Ин аспе ки ҷаҳон дуюм боло овард аспи Юсуфҷон Дастпойзода аз деҳаи Қумон. Мақсуд, Мақсуд хушрӯ ки бардоштам. Бардошт шуда. Боз ҳамон 1800 доллар. Якумаша аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов овард. 20 метр берун. Дуюмаша аспи акои Афзалшоҳ овард. Тоҷикистон аспи Юсуфҷон, аспи Юсуфҷон. Ҷаҳон, ҳамин солим солими ту ба фикрам. Мана инҷа Ҳоҷи Мирзобобо паҳлавон аз деҳаи Деҳнав, ноҳияи ба фикрам шаҳри Сабз, шаҳри Китоб, ноҳияи Китоб, вилояти Қашқадарё, Ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон. Чанд ҳазори ӯзбекӣ? Мана инҷа Мирзобобо паҳлавон 1 миллиони ӯзбекӣ тӯш кардан, 1 миллион. Мебахшад 500 ҳазори ӯзбекӣ буданд. Бародари Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Мирзобобо паҳлавон ман ҳамин майдон бо бисёр ҳунарнамоё кардагӣ. Асп партофтагӣ, мотосикл партофтагӣ. Агар ҳамин маро вар партоф даст хунам намо. 1850 доллар. Худо ҷода ҳайду ҳамина аспи як ҳайду бача. Буро ҳама чӣ кунед ту ҳамиҷа. Акои Маҳмудулло, ҳамин мардумо берун кунед ако. Акои Маҳмудулло. Берун кунед мардумо берун буро. Буро як касун зад, буро ту даст зад. Буро ҳама берун. 500 ҳазори ӯзбекӣ Мирзобобо паҳлавони деҳнавӣ болои солими Ҳоҷи бобо букошӣ карданд. Ин пул як чикуташон ман разбирӣ чӣ накунам ростигари. Ман инҷо мебиёдам пула кило кило мегиритам. Якка кара. Ки бошад якка карда. Якка карда. Як дрону бинед, дрону. Як карда. Як карда. Лаҷомаш ба нарас. Лаҷом ба нара, лаҷом ба раси солим бекор мешавад. Эй, шине, шин. Лаҷом ба нарас. Нато, нато, нато. Беко, нато. Таки гирето. Нато. Ман сеюм қалоя иззат овард. Аспи ки? Аспи Атермин. Аспи Ҳоҷи Нурхон аз деҳи Зозар сеюм калима овард. Боз Бузбеко. Бардор. Инам 10 метр берун мақалтон. Бузбеко. Бузбеко. Мирзобо Паҳлавон. Як ҷавона ёд кира, як тои башкобу ёд кира, улоқтоза. Гирето таке, едар. Боз ҳамун соли 1850 доллар. Қандаши хӯра ҳамин овара? Ин номаши? Аз номи бачаи Ҳусейн 1800 доллар як қандаши хӯра. Ҳа, бор кунед таке. Анҷи гурез бира. Кале шай мекунам. Паҳлавон як катара ҷудо кара сари даст. Як катара, як катара, лаҷома нагир. Нато, нато. Беко, беко. Вай ки лаҷома гирифто? Нагир лаҷома. Беко, таки гирифт оди. Лаҷомата нагирад вай ки Маҳмадсаид. Эй, мо таки гирав бача. Мо таки гирав, чикор мекунем? Мо таки гирав. Бардортон санадба. Така ба нарас. Рост мобайн бурда парто. $1850 доллар. 1800 раҳмат мақсад. Ана нихел tushdi. Ana nихел. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, илтимос, бародаро, ақиби сето ҳами бозӣ Аз пишти шумо ша бекор мешавад амаки. Акоҷон, илтимос. Ақиб истед, хестон. Гузаретон. О, ақибтар. Ақиб. Юра, ақиб, Юра. Ақиб истедон. Мавлон паҳлавон аз деҳи Фаро. Мавлон паҳлавон аз деҳи Фаро. Лаҷомашон нагир. Лаҷомашон нагир ки солимаш бекор мешавад. Лаҷомашон нагир ки солим бекор мешавад. Лаҷомашон нагир. Лаҷомашон нагир. Натоз, натоз бекор. Натоз. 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 Бародарон, ин чорум аз аспи Азамат Шамсиёв, ин фақат аспи бойбачаҳо овардон, аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, аспи Афзалшоҳ Дӯстбоев, аспи Ҳоҷи Нурхон, чорумаш аспи Азамат Шамсиёв. Ман аспида берун бародарон. Солими марде ки ҳаром кардетон, ёрдам накун. Бокун. Бардор така. Набошад. Ё ҳамаи яки дига бор кун. Шаҳдо. Ақиб истед, бародарон, ақиб, ақиб. $1850. $1850. Эй, мобаба, моба бурду парто. Парто. $1850. Инҷа пули ӯзбекӣ, доллар, пули сомонӣ. Лаҷома нагир, пеши раҳаша кушо, пеши раи аспа кушо, пеши раи аспа кушо. Хандата хӯр, хандата хӯр. Ҳалол, ҳалол. Иззат паҳлавон аз деҳи Ёрӣ, аспи Ҳоҷи Нурхон аз деҳи Ғозар, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, асп бо номи Аттелло. Бокун така. Баша, санат. Дигаша бокун. Дигаша бокун. Солими рафта истода. Солими рафта истода. Санат. Панҷ бубурду парто. Хандата хор иззат. Мана дидӣ аммо лаҷомотан нагиранд. Домгиракон набиёянд. Ҳеҷ хел хушрӯ. Хандата хор ҷора. Ҳалол. Солими рафта истода. Аз номи Манучер, набери Ашормурод, абери Бобои Устод, набери Зафар, якта асп, якта асп, якта асп. Эргаш, аспа фурорет, Алишо мана, мана Алишо. Қанда тахур. Қанда тахур иззат. Мана ҳоҷи бобо $200 тӯҳфа кард иззат. Қанда тахур иззат. Ман ҳамин хел мард шудам дар кор. Якта асп солими дар майдон буда. Аз номи Манучер, набери Зафар, набери Ашармурод, набери бобои усто. Якта асп. Пиёдаҳо, пиёда. Илтимос, боза бас мекунем. Фород меояд пиёда. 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 Мана гӯш кунедон мухлисо. Мана марди бачаҳои бинетон. Иззат Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов аз рами солимаш $200 туҳфа кард. Мана ёд гиретон. Қандаша хӯрад. Э пиёдаи момай. Ақибису ҷора боза бас кунам ё ки ту ба ягон гапи вайсанам? Бародаро, бародаро, илтимос, пиёдаҳо. Ҳамин бозӣ бинед, то чӣ гузашта истодааст. Мегиред, то ҳамин шумо чикор мекунед дар ин давруба? Ҳа ақибису тамошо кун. Ё солим маъқул набошад, улоқ безеб бошад, гӯйтон бас кунем бурим набошад. Солими дар майдон буда. Якта асп. Қандатон хеле мақсад бо ҳамин хушрӯ бардоред. Дигар дубора дар ин вай надоред аз тӯдаҳо. Ана ҳамин зӯр. Ана ҳамин тартиб мебардоред. Ҳамин ягон асп мезанад, ягон чиз мекунад, мегӯяд теда. Ана солимтон метиҳед. Солими дар майдон буда. Якта асп аз номи Манучер, набери Ашармурод, набери Зафар, писари Фурқат, абери Устобобо, соҳиби аспи зени. Якта асп. Мана инҷа падари Манучер Фурқат 200 сомонӣ кӯшиш кард болои аспа. Якта асп 200 сомонӣ. Болои ҳамин солим ба аз номи Эргаш, амаки Фурқат, амаки падари Манучер 150 сомонӣ кӯш карда шуд. Якта асп аз номи Манучер 350 сомонӣ. Мана бародаро шукр кунед, то ҳамин бозӣ ба мухлисо. Бозӣ 50 сомон шуда буд қарор. Шукр кунед, якта асп 350 сомонӣ. Ҳамин шукр карда, шукри тинҷӣ, шукри соҳиб истиқлоли давлат, шукри пешвои миллат карда, ҳамин чиза хушрӯ тамошо кунед, бародаро. Касе ки аз ин давлат, аз ин миллат, аз ин сарзамин ношукрӣ мекунад, бесару сомонӣ мекунад, вай Худои таоло намебахшад. Шукр кунед, бародаро. Бояд ҳама мо шукри тинҷӣ, шукри пешвои муаззами миллат мекунем. Якта асп аз номи Манучеҳр болош ва аз номи падараш Фурқат 200 сомонӣ, аз номи Эргаш 150 сомонӣ. Ниберу иберои устобо кани шумо? Ниберу иберои устобово. Соҳибои зенни. Бобомурод ту дар куҷо? Бобомурод ту амаки Манучеҳр нести? Бобомурод инҷа биё. Мана инҷа бобои Манучеҳр Зафар 100 сомонӣ кӯча кардам. 450 сомонӣ якта асп. Болои асп. Тӯхта омад 550 сомонӣ, 200 сомонӣ. Тӯхта порте соҳиби зени 200 тоҷа кард. Якта асп 600 сомонӣ ё 650 сомонӣ шудӣ. 750 сомонӣ. Фаршеди Шермурод тоҷа кард. Якта асп 850 сомонӣ. Пули Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон 850 сомонӣ. Не, пешпешина, пешпешина мақом мешинам деги. Биё, биё мана инҷо. Паҳлавон! Пеш аз накарон! Накарон лаҷа бошадаги! Ҳалло! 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 Якта асп 850 сомонӣ. Якта асп 800. Асп муаррифӣ кунем ё ки ҳама мешиносанд? Ҳама мешиносанд. Асп бо номи Сипар, аспи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаӣ шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фаро, якта асп 800 сомонӣ. Ин ҷаҳон муаррифӣ намекунад ҷаҳон. Бардор така. Солими рафта истода аз номи бобои Мурод, писари Гулмурод, якта гов болош ба 500 сомонӣ. Санат ҳамин мобайга. Аз номи бобои Мурод, писари Гулмурод, якта гов болош ба 500 сомонӣ. Бароси нашиносед, Яҳё? Тӯхта. Одил, ду киси дига гӯятон мекёфти нашавад, мардумро маҳкам накунед. Яҳё наҷум ҳамаитон намехӯрад ку. Ҳусейн, Қоидаи қонун медонад? Ягон кас расадага дозик. Ҳо мобайн пӯшта парто. Тез як мезун гаштаги пеша. Якта гов 500 сомонӣ аз номи бобои Мурод писари Гулмурод. Чанда та хел ҳасин? Ака Афзалшо инҷа биёед, ака Афзалшо дар куҷои шумо? Дӯстбойзода, куҷои шумо инҷа назди ҳоҷи бобо биёед? Якта гов ки вай якта гов болоша 500 сомонӣ. Якта гов болоша 500 сомонӣ аз номи бобои Мурод писари Гулмурод. Болои ҳамин солимба аз номи Шердил аз деҳаи Навобод ҷамоати деҳоти Лои Шералӣ 100 сомонӣ кошода шуд. Якта гов 600 сомонӣ аз номи Шердил аз деҳаи Навобод 100 сомонӣ кош карда шуд. Солими дар майдон буда якта гов 500 сомонӣ аз номи бобои Мурод, болош ба 100 сомонӣ аз номи Шердил аз деҳаи Навобод ҷамоати деҳоти Лои Шералӣ. Demiri miberi tolib bulasida. 100 сомона бола ва пушки. Miberi tolib. Tolib, miberi tolib, demir bulasida. Аз номи Дамирҷон набераи акои Толиб 100 сомонӣ болои ҳамин солимба. Якта гов 600 сомонӣ. Пиёдаҳо, пиёда. Пиёдаҳо ақиб истетон бародаро. Тез, тез ақиб истетон. Давра надорад ҷоро ягонта асп мезанад. О дидагу ҷо васеъ ку. Ҳозир ҳамеша мекунам як солим ду сол дига баҳс мекунем баъд ҳамин одӣ кишинтон. Чикор мекунед дар ин даврада? Яктаго 600 сомонӣ. Паҳлавон якта тараф, ҷудо тараф, сари даст оварда мепартояд. Ҳа, ҷаҳон. Ҳа, марҳаба, пеши асл нагаронетон, марҳаба, марҳаба. Ханда бихӯр. Якта гол, 500 сомона ҷаҳон паҳлавон паҳлавон аспи ки аспи нав бифтам, хеле олим бошад. Ҷаҳон инҷа биё. Ҷаҳон инҷа биё. Ҷаҳон аспи ки? Оҳо, аспи олим миллион. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳи Фарох, асп аз шаҳри Панҷакент, аспи олим миллионер, асп бо номи Кашмир, асп аспи нав, ин ба фикрам аз рӯи шаҳристоно инҷа асп шаҳристон, ҳа, асп аспи нав ма. Баъзе тутака. Асп аспи олим миллионер, асп бо номи Кашмир, аз шаҳри Панҷакент. Рӯзи 22 ноябр як бузкашӣ хеле калон дорад. Чек аз худат кун. Бардофез.